салом бар якоякатон бародарон ва хоҳарони гироми қадр. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи модар ва фарзанди палид меравад. якчанд лаҳза пеш дар сомонаи ютуб як наворро дидам ки як модари пире синаш ба 80 расидааст, гирён аст, яъне фарзандаш ӯро аз хона пеш кардааст. вале дӯстон, ин гуна одамони пасти палид вуҷуд доранд ки модари худро дар соли пирӣ аз хона пеш мекунанд. бисёре аз блогерони тоҷик ин мавзӯъро мебинанд, аммо сухане намегӯянд. сабаб чист? фақат мавзӯи ғарибонро мерасанд, яъне ки бисёр аз тамошобинони ғарибон аст, фақат мавзӯи ғарибонро меқапанд, барое ки просмотри бисёр гиранд. бародарон ва хоҳарони гироми қадр, наворо мегзаронам, тамошо кунед ва баъдан боз суҳбат мекунем. Чӣ ном дора? Ек садқаи хали очашавите. Ҷанҷол чи? Барои пӯшок. Кати келин ё кати бача? Кати келин? Сандуқ наовардан? дӯстон, чӣ хеле дидед навор кампир гирён аст ва боз номи писарашро мепурсанд, намегӯяд ки писараш шарманда нашавад. ҳар кор кунӣ накунӣ, модар, дили модар раҳмгин аст ва ин сабаби ҷанг шуданашон чӣ хеле шоҳид будед, аз паси занаш шудааст, яъне либоси модарашро ба фирам занаш нашустааст. модар ба ҳамроҳи зани писараш ҷанг шудааст, яъне ғавғо бардоштааст. аз ин сабаб модарро аз хона пеш кардааст. ин даҳшат аст дӯстон. барои зан нахоҳ модарро биранҷонӣ. ой бар ҳоли туед касофат, пасфидрат. дӯстон, агар бахшиш қиссаеро ба шумо меорам, қиссаи дар замони ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам аст. қисса дар бораи модар ва писари нохалаф меравад. ин қисса ҳам дар замони ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам як шахс аз бемории сахт ҷонаш қариб баромадан меояд, аммо ҷон намедиҳад, ҷон дода наметавонад, бисёри бад азоб мекашад. ӯро шахсоне ки дар назараш ҳастанд мегӯянд рафта ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаламро фарёд кунед. вақте ҳазрат меояд, мебинад ҳодиса чунин аст ва аз одамони ин шахсе ки бемор аст, шахси палид, мепурсанд ки модари ин шахс зинда аст. он нафарон ки шиносонаш ҳастанд мегӯяд бале зинда аст. мегӯяд рафта модари ин писарро ба наздам бихонед. рафта модари писарро ба наздаш мехонанд. мегӯяд ин ягон кор кардааст ки шумо аз он норозиед, он ҷон дода наметавонад писари шумо. модар мегӯяд бале, ин аз пушти занаш маро ранҷондааст ва аз хона пеш кардааст. мегӯяд ӯро мебахшӣ ки он ба хубӣ ҷон диҳад, яъне ба осонӣ ҷон диҳад. модар мегӯяд ӯро намебахшам. боз ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам мепурсад ки ӯро мебахшӣ? боз модар мегӯяд ки не, бахшида наметавонам. боз бори савумам мепурсад ва модар мегӯяд бахшида наметавонам. ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам мегӯяд ҳезумро ҷамъ кунед. ҳезумро ҷамъ мекунанд. вақте он шахсро ба рӯи ҳезумо мемонад, мехоҳад онро оташ занад, ки ин хел ҷон намедиҳад, чун модар норозӣ аст. ва дар ин ҳолат дили модар месӯзад, мегӯяд ҳой ҳазрат, чӣ кор мекунед? ҳазрат муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам мегӯяд, охир шумо агар аз ин фарзандатон норозӣ бошед, он ҷон намедиҳад. маҷбурем ки ӯро оташ занем.
модар дар ин ҳолатро дида фарзандро мебахшад. ин қиссаро барои он овардам ки агар аммо шахсе ки аз модаратро пеш кардаӣ агар ҳамин суханони ман бар гӯшат расида бошад, ҳоло ҳам вақт дорӣ, шахси нохалаф, туро инсон гуфтан ҳам ҳайф аст. дили модар раҳмгин аст, метавонӣ ҳоло ҳам сари вақт дорӣ, бубахшад туро, рафта бахшиш пурс ва бозгардон фарзанд модаратро бар хона. шахсоне ки тарафдори чунин шахсон ҳастанд, яъне ки гуфта аз пушти зан ҳастанд, модарро пеш мекунанд, хубаш тамошо накунанд. ва шахсоне ки бад нестанд, ин наворро паҳн кунед. Ин навор агар хоҳед скачат кунед, дар каналҳои худатон ҳам гузоред. Ин навор без авторский права, чӣ гуна мехоҳед паҳн кунед, бахил набошед, то ин навор ба гӯши он бар шахсоне бирасад ки чунин ҷоҳиланд, ва ба шахсони тамоми блогерон бирасанд ки фақат дар мавзӯи ғарибӣ гап мезананд ва дар дигар чиз. ду бародари тоҷикро дар амин Россия ягон кор мекунанд, гуноҳи худашон мешавад, ягон кор мекунанд, даро мебароянд, гап мезананд, чун медонанд ки мавзӯи ғарибӣ мавзӯе аст ки бисёр просмотр мегирад. Ин гуна мавзӯъҳоро он қадар аҳамият намедиҳанд. дӯстон, ин гуна ҳам намешавад. одами хубшудӣ бояд дар ҳама кор хубӣ кунӣ, на ин ки дар коре ки ба ту фоида оварад. боқӣ дар паноҳи Аллоҳи меҳрабон. худо нигаҳбонатон бошад.